нафақаи валентина солодова ба 330 сомонӣ баробар аст. нисфи ин маблағ барои пардохти хадамоти коммуналӣ ва доруву дармон масраф мешавад. ин маблағ шадидан кам аст ва ман мушкилро ин тавр ҳал мекунам. ман ба анҷумани маркази геронтологӣ меравам. онҷо ба мо бо либос кӯмак мерасонанд. қаблан аз он ҷо ғизо ҳам дастрас мекардем. ба ғайр аз он маркази кӯмак ба нафақагирону маъюбон ҳаст. дар он ҷо бепул ғизо ва либос медиҳанд. ҳамин гуна рӯз мегузаронем. ҳар рӯз беш аз 100 бознишаста ба маркази пиронсолон ва афроди дорои имконоти маҳдуд меоянд. асосан ин мардуми танҳо ҳастанд ки аз тамоми гӯшаҳои душанбе дар ин ҷо ҷамъ мешаванд. ҷамъомадагон бар иловаи суҳбат имкон доранд ки дар ин марказ тановул ва шустушӯ кунанд. барои бисёриҳо ин ягона имкони дарёфти ғизои гарм аст. ман дар ин ҷо қаноатманд ҳастам. аввалан ин кӯмаки бузург ва ғизо аст. ман бо нафақаам каме мушкил доштам. ба ман машварат доданд ки куҷо раваму чӣ кор кунам. рафта нафақаамро баландтар кардам. ин як масъала. доим ин ки мо ин ҷо вақтро ҳамроҳ мегузаронем. идҳо ва аз ҷумла идҳои давлатиро ҳамроҳ қайд мекунем. ба сафар мебароем, театр меравем. раиси маҷлиси намояндагон палатаи поёнии парлумони тоҷикистон Шукурҷон Зуҳуров ба ниҳодҳои ҳифзи иҷтимоӣ ва нафақа дастур додааст ки пуле пайдо намуда нафақаро баланд бардоранд. бо ишора ба камбуди сармоя дар сандуқи нафақаи ҷумҳурӣ, Зуҳуров ба мансабдорон машварат додааст ки бо таҷрибаи кишварҳои дигар ошно шуда дар фикри сарчашмаҳои нави маблағгузорӣ бошанд. дар ин бора коршиносону иқтисоддонҳо назари мухталиф доранд, вале то ҳол ҷавоби мушаххасе пешкаш нашудааст. дар тоҷикистон беш аз 660 000 бознишаста ба сар мебаранд ки барои нафақаи онҳо соли муодили 306 миллион доллар зарур аст. ба қавли шореҳон, ҳоло дар буҷаи кишвар пул барои боло бурдани нафақа зоҳиран вуҷуд надорад ва аз ин рӯ шояд ин масъала ба ҳамин зудиҳо ҳалли худро наёбад.